азизбек, ту бачаи хубӣ. ман розиам ки духтарма туда будам. неки калон дар хона занак айда генерал. хай биё якбор мепарсем. бест якум ма будурам ки янгадгӣ залай. аммо азизбек бачаи хубай. духтармона малакай башура шидай. бин духтармона ҳамуда битем. эй, ӯ кияй бо домод шаванда? ку биёр, зуруш ба мо мераса ё намераса? ку бугӯш будуроя? майли занак ози файродиш мекунад. биё, рафтем генерал файро дорад. ассалом акай хиштомад. созен ака. биё ку, ҳами тии домод шаванда. озурут ба мо мераса ё намераса? як буқаи пеши бозора миёрӣ, 60 кило писта миёрӣ, 2 той пахта миёрӣ, болои ҳамаи ида 30,000 дига миёрӣ. фаҳмидӣ? майли хуб гап. сараким дар мекунад, чирпичира сар мекунад. мемонӣ куним зиндагима, хиштоманима, дарди сарима. пойтага ҷон ту мара буфам, бар сараким мон дар дуғам. харид парид сан шавагар, имара мекуна дар бадан. ҷанг мекуна, сарага ранг мекуна. агар ягон гапиш бугӯй, ай пашаи фил мекуна. ҷанг мекуна, химага ранг мекуна. оли ягон гапиш бугӯй, бо вағваға шар мекуна. чай ту нархи баланд мега, худ меарзи намеарзи, айдас ягон кор миёя ё намиёя? ҳамаи карора мекунам, афати хамира мекунам. дили очама ту биё, дига шама ҳал мекунам. дили очат сита мега, тилобу ҳам нихра мега. барои болои дарсахон бо 60 кило писта мега. хай чӣ кунам, ба гуфти ту чӣ кор кунам? хезим равм пеши ёчам, қалингома кам бикунам. не асалак ту мара буфам, инсоф дар корай кам. коре накунен баъди туй, бигардим ба миёни хам. رقص میکنیم، خرسندی سخت میکنیم. در روزی توی هر دمان اهل دین جهد میکنیم. رقص میکنیم، خرسندی سخت میکنیم. در روزی توی هر دمان اهل دین جهد میکنیم. studio.com алло, ака Алидин сози ака. ака туй дорем, туй. тарафои шаҳри Бохтар. чанди омадести ака? туи ами тарафои Бохтар $1000. $1000? оҳо, $1000 аҷураз акас. И? Яйх што ман имадам қимат гуфтгӯ?